рӯзҳои 8 ва 9 январ дар тамоми гӯшаву канори кишвар мусобиқаи футбол барои кӯдакон таҳти шиёри «Футбол барои ҳама» дар арафаи истиқбол аз 30-солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Фестивали «Футбол барои ҳама» аз ҷониби Лигаи футболи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон ташкил ва гузаронида шуд. Дар баробари манотиқи гуногуни ҷумҳурӣ дар шаҳри Душанбе низ 15 дастаи мураттаб дар 3 синну сол то 7 сола, то 9 сола ва то 11 сола миёни ҳам бозиҳои дӯстона баргузор намуданд. дар ин ҷашнвораи футбол тақрибан 200 нафар кӯдакони футболдӯст ширкат варзиданд. фестивали футбол барои ҳама ба кӯдакон имкони хубе дод то ин ки он чизеро ки ҳангоми тамрин аз худ намуданд намоиш диҳанд. сарфи назар аз он ки чорабинӣ бидуни муайян намудани ғолиб баргузор шуд, аммо ҳеҷ тим намехост мағлуб шавад ва тақрибан ҳамаи бозиҳо пуршиддат ва ҳаяҷонбахш сурат гирифтанд. метавон гуфт ки ояндаи футболи меҳан дурахшонтар аст. аз ин рӯ бояд ҳарчи бештар барои ин кӯдакон имконият фароҳам овард то ҳарчи бештар хубтар рушд кунанд. пас аз анҷоми бозиҳо дар як фазои тантанавӣ бо иштироки масъулин ва футболбозони тими миллии футболи кишвар ва истиқлоли шаҳри Душанбе Атам Назаров, Искандар Ҷалилов ва Табрези Давлатмир маросими ҷоизасупорӣ баргузор шуд. ҳар як иштирокчӣ аз ҷониби кумитаи тадорукот бо медал ва шаҳодатнома қадрдонӣ шуданд. Муҳаммади Қурбоналӣ тӯли 2 сол аст дар Мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорати олии варзишӣ оид ба футбол нозикиҳои ин нави варзишро меомӯзад. Муҳаммад бо дастаи худ дар ин фестивал миёни футболбозони то 7 сола 3 бозӣ гузарониданд ва ҳар сеашро бо пирӯзӣ ҷамъбаст намуданд. سالم فوتبالیست شدم میخوام که اینجا من فوتبالیستم نام معلمم شاکر من اینجا فوتبالیستی بهترین شدم من این مسابقه رو مدال گرفتم من میخوام که رنگ امینها فوتبالیستی زور شوم من حشیمزاده محمد من میخواهم فوتبالیستی کلان شوم و پرچم خودم رو پرچم جمهوری تاجیکستان رو به بالا بردارم. билол ва муҳаммад бародарон низ дар мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорати олии варзишӣ оид ба футбол тамрин мекунанд. бародарон аз айёми хурдсолӣ аллакай роҳи ояндаи худро интихоб намуданд. онҳо дар дил орзуи футболбози касбӣ шуданро мепарваранд. من مرتجو محمد من میخواهم که کلان شوم فوتبالیست کلان شوم در آینده پنجمبالی دولت شوم میخواهم که 25 گل زنم. имрӯзҳо дар шаҳри Душанбе як қатор мактабҳои футболӣ фаъолият мекунанд ки танҳо як ҳадаф доранд, он ҳам ба воя расонидани футболбозони касбӣ. мактаби футболии кӯдаконаи Сити низ аз зумраи чунин маконҳост. роҳбарияти ин мактаб кӯшиш мекунанд то дастпарваронашон дар тамоми мусобиқаҳо фаъолона иштирок намоянд. Меня зовут Манабиев Вардашер, мне 9 лет, и я забил 4 гола во всем турнире. Я благодарен всем, кто организовал турнир и своим учителям. Номер Рамон Давлаталима дар ин мусобиқа 3 бозӣ кардем ва дар мусобиқа ҷои аввалро гирифтем ва мо мехоҳем хеле мусобиқаҳо зиёдтар шавад ва раҳмат мегӯем ки ин хеле мусобиқаҳоро ташкил мекунад. ман мехоҳам мисли Кристиано Роналдо футболбози хуб шавам. тамоми кӯдаконе ки дар ин фестивал иштирок доштанд мехостанд тариқи оинаи нилгун ҳарфи дили худро гӯянд. мо ҳайати эҷодӣ ва техникии телевизиони варзиш низ ба онҳо ин имкониятро фароҳам овардем. من در اینجا بیلال میبوشم من میخواهم که فوتبالیستی زور شوم در اینجا من فوتبالیستی کلان میشوم فوتبالیستی زور میشوم